Ина, бародаро, автобусҳои Тоҷикистон Москванда ҳар ҳафта се чор рейс доранд. Москва, Хуҷанд, Душанбе, Қурған. Ина шароитош, автобусҳои нав, бе ягон хел проблема, ҳеҷ ки равғам наметиҳад. Шофиро тоҷик, сопровождающий қатиётон мерад тоҷик, то ватана прямой, бе пересадка, бе ҳичи. Телевизорро дорад амаш, зарядник USB, ҳама ҷо телевизор дорад, ҳама отдельно телевизор, ҷои наушник, USB, сиденье ҳош мощный, машоалло. Автобусҳои нав, ба худо, тинч. Ин номерон Тоҷикистон то худи Тоҷикистон. Хел бас ку фиребу найранги одамфурӯши одамо бас. Номеро хай описанию мемонем, занг занетон, обращаться кунетон бе проблема. Инами ман красавчик.